дӯстон, мо ба шумо либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешниҳод мекунем, ки онҳо ҳам стили спортивнӣ ва ҳам стили классика мебошанд. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон аст. Одамони боварӣ ва нархҳои дастрас. Барои тамошо кардани дигар намуди либосҳо дар силкаи телеграм-канал ки дар зери комментария ҳаст, худи ҳозир дароед ва либоси таби дили худро интихоб намуда фармоиш диҳед. салом дӯстони канали мо. имрӯз боз мо тасмим гирифтем хотири шумо мухлисони ММА-ро шод кунем. ҳама меҳнати мо барои шумост. шумо дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед, обуна шавед ва мо оғоз мекунем. Варзишгари машҳури тоҷик, аввалин варзишгари тоҷик дар UFC Нурулло Алиев бо гузоштани аксаш дар саҳифаи инстаграмаш саҳифаи президенти UFC Дана Уайтро дарҷ карда навиштааст: ман ҷой ва таърихи ҷанги навбатиро интизор ҳастам. июл ё октябр ман тайёр ҳастам. Варзишгари тоҷик акнун ба атагон бармегардад. ёддаст мешавем ки Нурулло Алиев пас аз ғолибият дар организатсияи Dana White Contender Series ба UFC роҳ ёфта ҳарифи аввалини худ Рафаэл Алвесро бо тасмими доварон шикаст дода даст боло шуд. Дар муҳорибаи навбатӣ Нурулло Алиевро бо кӣ дидан мехостед? ҳатман дар комментария нависед. Шароф Давлатмуродов дар аввалин муҳорибаи худ дар лигаи Беллатор ҳарифи худ Энтон Адамсро шикаст дод. мо бошем шарафро табрик мекунем ва аз ӯ муҳорибаҳои боз ҳам ҷолибтару диданиро интизор хоҳем шуд. ба наздикӣ аниқтараш дар лигаи SCA дар шаҳри Москва се варзишгари тоҷик дар як кадр Фаридун Одилов, Анис Ёқубов ва Азам Ғафуров муҳорибаҳои навбатии худро мегузаронанд, ки ҳоло номҳои ҳарифони онҳо ва санаи баргузории муҳориба аниқ нест. аз хабарҳои тоза мо ҳатман шуморо хабардор хоҳем кард. ёддаст мешавем ки дар лигаи SCA Фаридун Одилов ду муҳориба гузаронидааст, ки дар ҳар ду дар раунди якум дастболо шуда ғолибиятро ба даст овардааст. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи омода намудаи мо. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.